ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умед дорам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. имрӯза видеои мо мешавад дар бораи анамихе мебело аз кӯҳнабозори Саховат. марҳамат, касе ки намедона, и бозор дар қафои бозори Ганҷина ҷойгир аст. метавонед омада бо як бурхтон нарху навоша бинед. анами стуло як донаш 250 сомонӣ будай, бо арзон мешава. биёед хитон бо гап занед, пирсон шавед. мисол мумкин ки бо ҳам скидка мекунам. анаи столуш боша кругли калони хушрӯвай, болош глянцевияй 1000 сомонай стулош 250 сомонӣ. чӣ хеле ки гуфтам, бо гап занон кунед, арзон мекунам. ма рақамҳои фурӯшандара мемонум. чӣ саволе доред, метавонед занг занед. анами вая бинед, экрана бинед, дар боло ду рақам мондагиай дар рӯи экрана мондума. инҷа ҳам мебел мехаранд ва ҳам чизе ки мехоҳед аз анамино метавонед ки харидорӣ кунед. дар бораи доставка, дар бораи нархи наво бопиратар анами рақамҳода занг зада. ва фикрам ки ватсапу имо ам хеле ваёям доранд. метавонед ки нависед чуна иброз доред фикру ақидоатона ба анами рақамҳо. иҷада диванои нав 500 аз 500 сомон сар мешавад то 1100 сомона. 1100 сомонаш и анами насосовия бинед. баъд инчунин наван, ино беу нестан. 500 сомонош ҳами диванои ягодамара медонед ваян беуван. 500 сомонаҳош рангиам яю 500 сомонай, аз сабаби ки истифода бурдаштагиай бе матрас ба фикрам ино ҳами нархан. иҷада бошад ози бо инаи дивани дуодамаи беу ҳаст и 500 сомонай ҳамроҳи матрасаш. марҳамат, бисёр хушрӯвак. дуодамаям боша, калони бад нестай. размериш миёна, нархаш 500 сомонӣ. тамошобинони азиз, бисёр вақт менависанд ки қиматай, мисол ё ин ки аз навда қиматай дар комментариҳо ҳам хеле гапҳо ҳаст. ва дӯстони азиз, ман дар инҷа видео кардагӣ ҳастам ки шумо бинед хитон, муқоиса кунед. агар арзон шумода биғалта, аз уҷа метавонед рафта харидорӣ кунед. мисол ман мегӯям ки бихаред ҳами чиза, шумо муқоиса кунед нархошона. чихе бисёр мебелое ҳастай ки мисол мебелои 15 000 сомонаяй спальни гарнитуроро дар назар дорам, вале дар инҷа анамун 15 000 сомонаро беуша ки дар ҳолати хуб ҳастанд, дар 7 000 сомонам, дар 6 000 сомонам шумо пайдо карда метавонед. иҷада бинед, ана ин барои кӯдако дарс тайёркунӣ, баъд компютерни столик инчунин 400 сомон. креслашам ҳастай. и беуван чӣ тавре ки дида истодаед, истифода бурдагиян. намехел бо чӣ, бо як чизи дигар ки мисол 3500 сомон дам мебел ҳастай. спальни гарнитур навош. шумо агар видеои моро тамошо кунед, медонед ки анамихе чизора ма видео кардагӣ ҳастам. мебелои 3500-ам, 4000-арам. вале иҷада баъзан мебело 5000 сомон меиста. ино мебелои қиматанд ки ин нархозӣ фурӯхта истодааншуна. ӯ мебелое ки 3500-ай, шояд ки агар иҷа боша, бо арзонтар боша беуш. ана иҷада хонтахтҳо ҳастай. нигоҳ кунед, и 250 300 нархошон, и вобаста ба анамин ҳаҷмаш нархошон фарқ мекунад. мисол калонтар хоҳед, бо қиматтаракай, майдатар хоҳед, ами то 150 сомонам доранд. мисол майдача агар шумо заказ кунед. иҷа кухни гарнитур ҳастай. 320 2800 сомонияй. дарозиш 320. дӯстони азиз, ино наван. дар иҷа диванои ягодамаи саюз, чӣ хеле ки меган саюзӣ, матрасошам саюз, ҳич намеша. мақсад шумо медонед ки на мешина матрасаш, ҳичи намешава саюзира. 400 сомон сар мешад то 600 сомонай нархҳои анамихе диванои беуи анамихе даврони советӣ гӯем. на марҳамат, хоҳед агар метавонед бо хитон аз наздик омада якбор бинед. анаи детажа ҳастай. ино
1700 сомон гуфтан. Иноям наван ба фикрам ки ҳамроҳи матрасша бо аниқтарша метавонед аз худи анами фурӯшанда рақамош дар рӯи экран ҳастед. Дӯстони азиз, пратарша бо аз фурӯшанда пурсон шавед ки оё амуд этажаи 1700 сомона матрас катия ё бематрасай. хулас амихел инчунин анамо рақамое ки дар рӯи экранай метавонед шумо агар мебели кӯҳна дошта бошед, техникаи кӯҳна дошта бошед, мақсад чизе ки ашёи хонай фурӯхтан хоҳед, ба анами рақамо занг занед, омада нарх наво мекунанд хонатонда. Агар нархи ваё ба шумо писанд омад, метавонед фурӯшед. 3000 сомон анами тройкая. И бо диванаш хеле аз поёнаш кушода мешава, дивани мисол хоравия мешава. тройка 2000 сомон буд, бо арзон меша. Дариҷа боша анами вая мебинем, спальни гарнитура мебинем. И шифонершай дар ҳолати хуб қарор дорад, нав нест, вале дар ҳолати хуб қарор дорад. 4000 сомонай бо арзон мешава. хутон бо пратар занг зада аз худи фурӯшанда пурсон шавед. сифаташ сифати хубай, мисол качестваи нағз, ина тумбучкоҳош, диванаш, ойна, шифонер, тумбучка, дивану ойна данамқа чӣ дора комплекта. чӣ хеле ки гуфтум, бо метавонед ки аз худи фурӯшанда пурсон шавед. баъд дӯстони азиз, касоне ки мехоҳед бозор омадан, ма гуфта будам ва боз ҳам такрор мекунам ки метавонед анами чӣ биёед, саховат пишти бозори Ганҷина. яъне 2 метра 1900 сомон, шкафкупе глянси туркӣ. иҷада боша наи мойка 300 сомон буда, худаш тоқа мойкара. шкафчикашкати мара пурсон шуда будан ки ам хеле вая дидед ба навор гиред, на марҳамат 300 сомонӣ. навош боюнеу навош намехе. дӯстони азиз, ҳозир бо як видеои дига мешава аз ами бозор. уҷада бо пратар мебело ҳаста, интизор бошед. ман пешниҳоди шумо мегардонам. ана ин 3 метра шкафкупе навай глянси тозааш фанераш 4000 сомонай. дӯстони азиз, ана инош майдатаран. баъд материалошон дига хелай 2700 сомонӣ. на марҳамат, чӣ хеле ки гуфтам, бо арзон мекунем. хулас дӯстони азиз, чанд ҷора бинед куҷое ки арзона. як бор агар шумо нав харданӣ бошед, як бор рафта корвон, ама ба навор гирифта будам, корвон сити да якум этажашда буд, биред мебелои уҷара бинед ё ки ягон ҷои дига мебелора бинед, нархҳои нав чанд сумай чӣ хелай, ба метавонед иҷа омада муқоиса кунед, ай куҷоеш ки арзон ғалтид аз он ҷо харидорӣ намоед. намихел видео буд имрӯза, барномаи мода имрӯза, канали мода. бо мо бошед. умед дорам ки камакакам бошад писандтон гашт. хай